дар Тоҷикистон қимати 1 литр бензини навъи АИ-92 ба 11 сомонӣ ё ба марзи $1 амрикоӣ расид. аксари нуқтаҳои фурӯши маводи сӯхт дар шаҳри Душанбе ва атрофи он танҳо ҳамин нав бензин мефурӯшанд ва ё умуман бензин надоранд. тоҷирони маводи сӯхт сабаби болоравии нархи бензинро шарҳ намедиҳанд ва аз суҳбат худдорӣ мекунанд, вале таҳлилгарон бар инанд, ки сабаби аслии болоравии қимати маводи сӯхт хусусан бензин марбут ба болоравии қимати нафт дар кишварҳои тавлидкунанда аст. аммо сабаби шадидтар будани ин раванд дар Тоҷикистонро адами корхонаҳои мустақили коркарди нафт дар кишвар ном мебаранд. ин ҷаҳиш на танҳо дар Тоҷикистон, лекин мутаассифона фарқияти мо аз дигар давлатҳо алалхусус ба мисли Қирғизистон, Узбекистон, Қазоқистон дар он аст, ки мо мустақиман аз ширкатҳои нафтӣ нафтро харидорӣ намекунем, суёки сӯзишвориро мо харидорӣ намекунем, ки ва сӯзишворӣ ба тариқи миёнарав, яъне ки ба тариқи корхонаи коркардкунанда, онҳо ки барои коркарди худ, барои хизматрасонии худ ва барои миёнаравии худ нархи худро мегузаронанд. аз ҳамин сабаб нархҳо барои тоннаи нефт, барои 1 тоннаи нефт мо тақрибан то 27 то 32 доллар баландтар маблағ месупорем. аз ҳамин сабаб нарх дар Тоҷикистон нисбат ба Қирғизистону Қазоқистону Узбекистон гаронтар аст. қимати бензин дар минтақаҳо ба хусус ҷанубу ғарби кишвар нисбат ба пойтахт ҳудуди 1 сомонӣ гаронтар аст. ин боиси болоравии нархи роҳгиро ба ин самтҳо шудааст. хапия 60 сум буд, ҳозина 100 сум пул шудааст. 100 сумша мегирӣ, да ҳамун заправка дроз мени бензин ба заправчикора кор мекунем. болоравии қимати бензин боиси ба таври худкор боло рафтани қимати дигар анвои маҳсулот, махсусан маводи ниёзи аввалия дар минтақаҳо гаштааст. шикоят ҳамаи соҳада аст. Не только мусофиро шикоят мекунанд, баъзан фурӯшандагонам шикоят мекунанд, ки бини бензин чанд қа қимат шуда, маҳсулоти мо ҳамаш бензин қатӣ меояд, мақсад бор мезананд мебаранд, ба ҳамон хотир роҳгиро ҳам қимат кашид, ҳама маҳсулото қимат мешавад. соли ҷорӣ ин бори чандум аст ки қимати маводи сӯхт хусусан бензин рӯ ба афзоиш овардааст. қаблан нархи гази моеъ ба таври бесобиқа боло рафта буд, рӯзҳои ахир каме поин омадааст. дар 9 моҳи соли ҷорӣ ба Тоҷикистон ҳудуди 450 000 тонна маҳсулоти нафтӣ аз ҷумла ҳудуди 185 000 тонна бензин ворид шудааст. воридкунандаи аслии маҳсулоти нафтӣ ҳанӯз ҳам Русия боқӣ мондааст.